میاره مرا من باید برم دکمین دا подавать من خیلی Сифилис бромад, ё ин ки туберкулёз подозрение, ё ин ки гепатит, ё ин ки ВИЧ, СПИД, ана ҳамин 3 سال 4 سال نرفتیم خود زن باشه خود مرد هستم пешгирӣ роҳи сарфи маблағи калон мешавад. Одамо ассалому алайкум бародари азиз умедворам ки хуб ҳастен сох саломат ҳастен бародари азиз аҳаму хоҳарон имрӯз дар як масъалае суҳбат мекунем ки хоҳиш аз якояки шумо мекунем ки ҳамин навори мо беҳад навори муҳим аст ба ҳар як бародаре ки яъне ки дар федератсияи русия қарор дорад бародарҷону апаву хоҳаро ҳамин навори мо ки бар шумо расид иншоалло ки як дӯст дад як дугона дад як шинос дад равонаш кунед иншоалло ки ҳам хисар мешем ҳам полезнаҳай барои апаву хоҳаро барои бародарое ки нигаҳ кунем бародаро дар ҳамиҷа шумо мерен дар сахрова яъне ки мехоҳем подават дар документ кунен расходи зиёдӣ мекунен расходи мекунен ки расходи калон ҳар як муҳоҷир меояд россия бародари азиз апаву хоҳаро расходи зиёдӣ мекунем ман ҳозир доктор иншоалло ба амр ихтидор шуморо мефаҳмонам ки чӣ кор кардан дар кор ҳама тарафа бо иншоалло ки дальшиш гап мезанем пиргапӣ накунам салому алайкум докторҷон хуби бародарам саломатӣ хуб кори боро хуб тежа як салому алайкум ки бародаро қатиба баланд гап зад ки што ами бародарода панят набошада ассалому алайкум аввалан бор ба халқи муҳоҷир ана апаву хоҳарон акаву додарон мехостем ки имрӯз масъалае ҳаст ки ҳамарӯза ба мо муроҷиат мекунанд бале эмина ҳамин мавзӯъати камтарак доғи мардам расходи мардам расходи беҳуда карданшо ҳамин хеле аст докторҷон бале ана докторҷон ман савол метам чтобы бародарода хишру панят набоша апаву хоҳарода хишру панят набоша ҳамин хеле аст ана якум саволи ман ҳамин ки пример меорем мара ман бояд бирам документа подавать кунам ҳамин хеле аст ҳозир темболи ҳамин дами время сумкор карданаш хеле қинай беҳад қинай ва бародарое ки мехоҳанд дар документ подавать кунанд ҳамин хеле аст ёки апаву хоҳарое ки бечорора ман медонам ки баъзеш қарз мегиранд мекунанд баъзеш аз тоҷикистон сум мегиранд меоранд дар ҳамиҷа дар патент завод мекунанд палучат наконец меоянд ҳамура палучат карда наметонанд меоянд палучатш карда наметонанд иҷа чӣ мешавад сумуш месӯзад ӯ сума ин аст ин сумак шумо васонавӣ карда наметонед ба ҳамин хотир ҳамин масъала да як пурратар маълумот медодӣ ки чӣ кор кардан дар кор ҳамин як бародарода дар ҳақиқат имрӯз ин мавзӯи доғи рӯз мебошад ки муҳоҷирон мераванд сахрова анализсупорида ё ин ки рентген ва қисми медитсина ва ҳамаи корро мекунанд шуморо месупоранд 2 ҳафта пас бояд жда кунанд патент тайёр шава рафта гиранд вақте ки патентгирӣ мераванд айро аловида ҷудо мекунанд вот сифилис бромад ё ин ки туберкулёз подозрение ё ин ки гепатит ё ин ки ВИЧ, СПИД ана ҳамин гуна бемориҳое ҳаст ки патент дода намешавад безеби кор дар чи аст безеби кор имрӯз дигар срок додестанд ки ами федератсияи русияра тарк кунанд 10 рӯз 3 рӯз 1 моҳ ҳар хел ҷа нависондагӣ бачаҳо ҳастан муроҷиат кардаистанд барои чӣ мо ин мавзӯъро хостем ки кушоем вай кунем халқда фаҳмонем гап занем ки пеши гапда докторҷон ҳамин чӣ хеле ки худат гуфтӣ ҳамчунон дар ман беҳад бисёр мегӯянд ки акайна мо рафтем патент мора гирифта натонистем ака мо рафтем ана патент нашидай ҳатто ҳамоно худшон баъзеёшон бечоро намедонанд ки дар чӣ сабаб дар чӣ ҳамин чиш надодестаншон сабабшонам даже намефаҳмонам оҷа ки лишни савол ки додам уже як дод мезанам ну всё имрӯз аслан ма чӣ савел медонам
من توصیه میدادم که بچه‌هایی که مثال پیش از پاتن رفتن خوب میشد که همین بیماری هایی که من خود نامبرشون کردم یعنی با یک کلمه بیماری های سیرویتی گذراننده ای که برای نسلین مدرسه روسیه خلقناک حسابیده می شود باید یک بار گذران پیش از اونجا رفتن که مثال پاتن در 20,000 25,000 چند سومه که رسخو همین رسخو دارن پیشگیری کنن بچه‌های بودن که اومدن مثال میبروید سیفیلیس مشت باید دندان کرده باشه مشت یگان جو دست زده باشه مشت یگان عروس‌بازی کرده باشه ده کرده باشه میشه خصوصا بچه‌های یوشته وقتی که میرون اوجه علاقه شانسون در برادر همین دکتر قدی برادر قطعی شیشتیم همین مشورت کردیم که همین مسئله را همین برادر را فهموندن در گور که نولای دهان تایور خچونه میبرن میتن او را نمیشود دیگر گرفته البته نمیشود من برای چی میگم که پیش از پاتن رفتن آنالیز خودشون یک بار پروژه کرده بینن فهمن برای اون که وقت که میرون اونجایی که برآمد سراغ داده میشود ببین 10 روز даже 3 روز داده ایستن که شو از راستی برآمده روان اونجا شانسی لابوای کردن توبات کردن شانسی ویپسکا گرفته رفتن نمیشود با همین خاطر خوب میشد که یک بار همین آنالیزو را پیش که سپوران بینن این بعد رفته سپوران برادرانی که رفته سپوریدگیان همین گونه مسئله قطعی روبرو شدگی هستن بسیاریاش میگن که مرا رنگین کردن دوبار کردن و یک برا گفته سپرافکا دادن یا اینکه سراغ دادن که برآمده رویم ما چی میگیم چی گفتنی هستیم اگر همین گونه حالت شد بیاین آنالیزو شما بینیم اول حقیقتا همین چیزا هست یا اینکه نیست یکم مسئله دوم هر یک آنالیز کачественный میشود количественный میشود یعنی که این چی هست همین گونه بیماری ها هست یا اینکه نیست اگر باشد در کدام سطح قرار دارد برای اطرافیان همین بیماری ضررناک هست یا نیست اگر تیترش بلند باشه لیچنی میکنیم لیچنی مینویسیم طبابت میکنیم جای مخصوصی گپ زنیم که ما ویپسکا داده نمیتونیم برای اون که این حقوق نیتو کشتا ما یگان کلینیک شخصی نداره توقع مرکزهایی هست که مثل مرکز اسپید برای بیماری های اسپید برای بیماری های سیفیلیس یا که برای بیماری های توبرکلوز دیسپانسر رو هست که آنها وایو ویپسکا میتن برادران چیکار کنن لیچنی را گرفتن پافتور میبینیم تیترش پس کشید برای اطرافیان بخوف شد این آنالیز رفته با اون جوی دیسپانسر رو یا اینکه سپید سنتر رفته پیشنهاد میکنن در اساس همین آنالیزو اگر لازم شود باید میگیرن یک بار دیگر و ویپسکا میکنن میبینن که مثلا حقیقتا همین آدم بیمار شده است این لیچنی گرفته است فلان چیزا را گرفتگی عین حال برای اطرافیان برای فدراسیون روسیه اگروزه نداره ویپسکا را میتونه ویپسکا را گرفته اینو رفته پیشنهاد کرده میتونن بعضا وقت میشن که ادوکات وای کنن بعضا وقت همین چیو ادوکات هم لازم نمیشود این زویسد ای کارگرانی که در فیلمیز هستن وایو شرط میکنن ما باید حجت پیشنهاد کنیم که ما در تبابت کردیم برای سلامتی خوب همین سخیمه را ایدنظر گذراندگی هست برای وایو هم حجت لازم است حجت هم میبینن تیمبول همین در روسیه اگر تبابت کرده باشن در روسیه ویپسکا گرفته باشن این برای وایو حجتی خیلی مهم حسابیده میشه در اساس همین چیز میتونن پاتنتاشون گیرن این بود برای بیمارانی که بیماری گویم اکنون آموخته شده بیماران میگیم برای آدمانی که از فیمیز گرداندگی هستن آدمایی که فرق نداره اپا خواهر یعنی زن و مرد فرق نداره رفتنی هستن خوب میشه که یک بار درباره سلامتی خود یک بار پروژه کنن این بهترین میشه پیشگیری راهی
сарфи маблағи калон мешавад. бале. одамое ки мисол туберкулез доранд ё ин ки вич баромадагӣ ҳастанд пешакӣ мегӯм вич ино да уҷа наметиҳанд ягон роҳ надоранд беҳуда расход накунанд. шунавидем бародари азиз, ба ҳамин хотир бародаро мо ба ҳамин хулоса ибром меем ки мақсад шумо да пешниҳод кунем ки бародарҷоно доктор да муроҷиат кунем бародари азиз, ҳамин ҷа дар клиникаш ҳамин чизҳоро дорад ки шумо ҳамин айназар яъне ки худтона бародарҷоно бигзаронем ё ки худ зан бошад худ мард бошад ҳозир барои камакак ҳамин мелечи ҳамин касало ҳаминтар гардонда садар ман як бародар аст ҳамун хел ҳозир чӣ хеле ки гуфтӣ ки масъалаи адвокат қати ҳамун бечорара погза гирифтан ҳамшо маҳкам кардан ҳамун будама патен матен ҳамаш не ки хай ай сабабе ки ҳозир чӣ хеле ки худат гуфтеса ку анализ биспорад ҳамун бечора вақте ки ҳамин хел анализ ки супорида буд дар аснаване ки ҳамун анализ супоридагӣ буд ҳамуна як 3 моҳи дига бо гуфтанаш ки табобат кина ҳам хел 3 моҳи дига табобат кина ва дар шиша бо миёя мебинад ки бо чӣ шида чӣ нашида ана ин қатъи бародари азиз мақсад сумаш насӯхт не ки рафт ҳамин хел 3 моҳи дига ё ки 4 моҳи дига ҳамин хел табобат кард баъд рафт патенша гирифта рафт то ҳама чизош рафт патенша гирифт шу патенша гирифт кор киса ба ҳамун хотир бародарҷоно чем ӯе ки шумо суми калона влажид мекунед дар ҳамин ҷа ҳамина аз даст метиҳем дигар баргардонда наметонем қаразходӣ нест бародари азиз миёем доктор да муроҷиат мекунем мо бародари азиз доктор бародармо дар шолковския дар шолковския хусусан бародари азиз ҳамин бисёриёмон ҳастем ки 1 сол 2 сол нарафтаем 3 сол 4 сол нарафтаем худ зан боша худ мард ҳастем мо барои меҳнати ризқи ҳалол омадем ба ҳамун хотир муроҷиат кунем биёед суми ки беҳуда расходиш мекунем пафтор на пафтор бо мегум бародари азиз насӯзонем просто вақте ки уҷа вайтон метия сурок метия уҷа худшон гап мезананд даҳанаки гап мезананд ки бояд чени то фалон чизо баромада равем рафта мисол тоҷикистон аст ӯзбекистон аст қирғизистон аст фарқ надорад лечени карда виписа гирифта биёем мега вақте ки уже аз чи гузаштем аз ҳад гузаштем гашта омадан ва ин мушкили серьёзӣ мешавад серьёзӣ проблема мешавад ки аллакай дар баъза мондагӣ даромада намешавад ҳамон фарзанд дорем ҳамон барои ҳамин зиндагӣ омадагӣ ҳастем ҳамин гуна масъалаҳоро мо хостем ки имрӯз барои мардами худ пешниҳод кунем ки то вақте ки ино аз ҳамин корҳо бохабар бошанд бачаҳое буданд ки аксариятшон вай гирифтагӣ буданд ҳамин гуна сурок гирифтагӣ буданд ҳамин гуна бемориҳои сироятӣ баромадагӣ буданд ҳеҷ кас намехоҳад ҳамин корро шавад омадан леченишон кардем ва направлени дуруст нишон додем рафтан гирифтан имрӯз патентшонро гирифтагӣ ҳастанд докторҷон як савол ҳамин меояд анализ супоридан ҳамино то есть долгаш время нест дародаш ин саволи беҳад хуб аст гуфтан ҷоиз аст ки агар зан бошад зан мегирад ин вайошам бояд гуфта гузарем мард бошад фарқ надорад чӣ хеле удоб мебошад вақт барои анализ супоридан ҳамагӣ аз 30 дақиқа то 1 соат плюс минус вақт меравад ҳамин қадар бача ҳеҷ набудаст плюс минус ҳамин қадар ним соат то 1 соат вақт меравад хубии кор дар чӣ ҳаст ки агар мисол бисёр аз таҷрибаи кори мо вай мешавад ки ана уҷа бемор набуроядам ҳамин чира агар гап дода бошад омад инҷа анализоша дидем тоза баромад адвокат қатишон аз рӯи қонун вай мекунад қатишон муносибат мекунад ки дар роҳи ҳалша ёбад ва патентшона гиранд мардум акр дар иззати нафси ҳеҷ кас расиданӣ нестем ҳамамон вай ҳастем мардак ҳастем мусулмон ҳастем некака хатогиҳоро кардагӣ ҳастем пешаи хуна рафтан мисол камтарак сумон хубтар буд олӣ гирифта будем ҳамин ҳарҷогардӣ карда будем пеш аз патент рафтан хуб мешавад бародари азиз
худ бародарон кунед бародар муроҷиат кунед ки шуби ҳамон маблағҳое ки шумо чиз мекунед ҳамо насӯза бародари азиз. охирон чӣ гуфтанӣ ҳасте ҳар кас бояд худро эҳтиёт кунад духтори яъне табиби ҳар кас худи ҳамон шахс мебошад. Дар клиникаи мо ҳаракат мекунем чени имкон ёрии расм натонем чени ваймон. Ғайр аз ин масъала дар клиникаи мо ҳаст ҷарроҳ, травматолог, терапевт, кардиолог барои занҳо, гинеколог, чунбурӣ, оператсияҳое ки грижа, геморрой, варикотсели чунбурӣ ҳам ҳамаш аст. бале ҳаст. Ин гуна хизматрасониҳо ҳам дар мо ҳаст. шунавидем бародари азиз, худованд ҳаматон нигаҳбон бошад. Метавонем номерои бародар дар муроҷиат кунем. Бародар қарор дорад дар метро Шолковско. Наздики бародари азиз, ин метро як 2 минута 3 минутара ҳаст. Саломат бошед, худованд нигаҳбонтон.